дар ноҳияи Ашт низ ба чапдастии ҷавони 28 сола Собир Сайдуллоев нуқта гузоштанд. Предмети асосии дуздиҳо маблағи пулӣ аст, ки гумонбаршуда дар се ҳолат аз дохили воситаи нақлиёт ва мағоза тасарруф кардааст. нисбати шаҳрванд Сайдуллоев Собир Алиевич соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи шаҳраки Шайдони ноҳияи Ашт барои он парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст, ки ном бурда дар дуздии пули нақд дар дохили воситаи нақлиёт ва мағоза даст дорад. Кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ашт замоне кирдори ба ҷомеа хавфноки ӯро ошкор намуданд, ки аллакай 3 лаҳзаи дуздиро содир намуда буд. чунончи моҳи ноябри соли 2019 тариқи пинҳонӣ аз дохили автомашинаи боркаши тамғаи портери ҳамдиҳаи худ, ки беназорат меистод, 32500 рубли русиро тасарруф кардааст. ё ин ки ҳангоми бо ҳамин ҳамдиҳаи худ ба шаҳри Хуҷанд рафтан, дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд такроран аз дохили бордони нақлиёти ӯ 2500 сомонӣ тасарруф менамояд. чӣ миқдор маблағи пулӣ гирифтед? 3500 рубли уруси гирифт. куҷо ба сарф кардед пула? پولی برای استفاده خودم آوردم. беҷазо мондан майли содир намудани ҷиноятро қувват бахшида гумонбаршуда Собир Сайдуллоев маротибаи сеюм ба дуздӣ дар мағоза иқдом ва аз мағозаи хӯрокворӣ воқеъ дар ҷамоати деҳоти Меҳробод 2000 сомонӣ пули нақдро ғайриқонунӣ аз хазина ба даст меорад. Милитсияи ноҳияи Ашт дар натиҷаи чорабиниҳои оперативию тафтишотӣ 3 ҷинояти ғайривозеҳ, ноаён ва сарбастаро кушода ба каҷрафторӣ нуқта гузошт.